имрӯз мо дар мавзӯи чӣ гуна нобуд шудани динозаврҳо суҳбат мекунем. Ба ақидаи олимон ин ҳодиса 66 миллион сол пеш рух додааст. Не, бардора, стоп. И видео бардора аз канали ман нестай. Канале ки чунин видеоро шумо метавонед тамошо кунед, и ҳастай Touchflix. Ссилкаш дар якум комментария ва подсказкаи болои видео меброя, метавонед омада тамошо кунед чунин видеоҳоро ва ба мисли, яъне ки охирон видеош ин гуна видеоай. давоми чӣ мешава бардора хитон будроин дар канали худаш бинен. Ҳамада салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов. Бо шумо ҳастам ма, автори канал Муҳаммад Шарипов. Акнун боша видеои канали ман сар мешава ва имрӯз видео аз рубрикаи хабарҳои Паданалацкий. Хабарҳои Паданалацкий. Мумкин баъзе одам мегӯянд ки Муҳаммад брат ин новостиҳо чӣ гуноҳ карданд ки ту Паданалатшон мегӯӣ. Хеле нигоҳ кунем бардора, аз чунин новостӣ оғоз мекунем. Дар Хитой як аҷузкампири 45 сола аҷузкампир нашдид, як аҷуззани 45 сола ба мактаб ворид шуда як чанд талабаи мактаба коршашаб мекунанд. Как такое возможно? Дар натиҷаи коршашаб кардан 3 талабаи мактаб ҷон метанд ва 4 каси дигар боша ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ гирифтагианд. Айни замон ин аҷузана дастгир кардагианд ва полис боша сабабҳои чунин рафтори бераҳмонара муайян кардистанд. Хай ихе новостиро Паданалацкий нагем, дига чӣ мегем? Да, конечно. хабарҳои Паданалацкий. Ва бардора шумо дидем ки дар рафти гап задаистам кадрои новостӣ ё ки канда нишон метам ё ки мумкина нишон натиём, барое ки ин хеле ҳам даҳшатнокае, хеле ҳам жесткий ҳастае ки просто YouTube вообще намемонад нишон додан. Ва ҳама вақт фаромӯш накунед. Дар рафти чунин новостиҳо ки дар дигар новостиҳо кадроеро ки ман нишон наметам ё ки мегӯм хеле ҳам даҳшатноки бадае, чунин кадро кушод дар Telegram каналан. Ссылкаи Telegram канал дар якум комментария закрепиш сега фаромӯш накунед. Да, конечно. Ва ҳамчунин фаромӯш накунед бародаро ширкати Парвоз Авиара. Ин ширкат ба шумо имконият метад ки граница гузашта биёем барои ҳуҷҷататонро тахқ кардан, чӣ ба самолёт, чӣ ба мошини майда фарқ надорад. Хоҳиш аз худтон. Ва ҳамчунин билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон метавонед дастрас кунед. Парвоз Авиа, рақамо дар болои экран. Да, конечно. хабарҳои Паданалацкий. Як духтар бо хотире ки мошини гаррени дора, қонуну қоидаи ҳаракати роҳа риоя намекунад. Ва як бачае ки самокат қати омадаистай ва ӯ ҳақ дора ки гап зана ба он хотире ки духтар қонуну қоидаи ҳаракати роҳа риоя накардаистай, ҳақ дора ки гап зана барои чӣ хотире ки дар тротуар истодагиа, дар ҷои пиёдараҳ. ҳуқуқ доштани худш ҳамин хеле мефаҳмонад ки ин одам меҳнат кардани мошина ба даст овардагия, яъне ки на даҳанаш мондагияю на дандонаш ай меҳната. Иди домой, по-хорошему. Вы, блядь, ездите, нихуя не видите. Так бы тебя ебать не должно, где я знаю. Так ты не задевай мою машину, блядь. Нихуя ты не охуел случаем, а? По правилам, блядь. Иди нахуй. Пидорасы, блядь, пошел нахуй. Чӣ мегем? Меҳнати якдигарро қадр кардан накора, чӣ хеле ки меган, даҳану дарда набинем. Да, конечно. хабарҳои Паданалацкий. Ва Паданалацкий новости дигари мо он астае ки бародаро бале вақте ки одама муддати дароз хейтид кунанд, ҳақорати дашном кунанд, ҳеҷ кас ки дастгириш накунад, ба ҳамин дараҷа омада мераса ки ягон мухлиси дар гӯши филхобудагиш агар ки дастгириш кард, маҷбур мешавад ки буроя ӯра дар интернет, яъне ки дар Telegram каналаш публикавад кунад ки бинен чӣ гуна дастгирӣ дорад. бале ҳоло шумо мегӯед ки ай бай вообще худписандӣ, худнишонтӣ бо одаме ки аз номи дин гап мезана, ин намуд характеро бояд надошта бошанд. Не бародаро фаҳмида мешавад, барое ки муддати дароз ин одаморо мақсад ҳеҷ кас ҳеҷ ҳисоб намекунад. Ягон хеле комментариҳо ки меафта, ино маҷбуранд ки ба дигарон нишон батанд ки мо ҳам одамем. Рамзия агар ки дига блогерои нормални дастгирӣ кардани тамошобиношона дар каналошон буроранд, магарем ки дар як рӯз бо админ нанимат кардан накорад ки то ки тамоми дастгирӣ кардани тамошобинора буроварда паҳн кунанд ва публикавад кунанд. бисёри баъзеҷа чӣ накунем, намефоротонем хел подписаться ки буро дафша биро инҷа. мо тара мефаҳмем. Да, конечно.
خبرهای پدنالاتسکی ва медонам бардора ки то ҳамҷаи видеоро тамошо дорем ва ҳис кардаистем ки чизе дар шумо нарасидаестай. бале дар шумо намераса массаж, фитобочка ва ҳиҷома Да, конечно. ва ҳамаира карда метавонед шумо бепул бо ширкати шифофармо. рақамашон дар бораи кам бародаро барои маълумоти бештар гирифтан ки чӣ гуна шумо ин корро карда метавонед ва ҳамчунин дорам бо лавозимотҳои динӣ, китоби қуръон, тасбеҳ, ҷойнамоз ва доруҳои гиёҳӣ. ҳатман муроҷиат кунед бо сифати хеле ҳам баланд. Да, конечно. خبرهای پدنالاتسکی вор закони тоҷика дар федератсияи русия дастгир мекунанд. Ты что, с ума сошел? яъне ки суроб эси 28 солара ки дар шаҳри душанбе ба ӯя расидаги баъдан ба федератсияи русия рафтаги аваз не кардаги дар екатеринбург баъдан москвада 17 май дастгир мекунанд дар майдони европа. барои чӣ хотир? барои он хотире ки соли 2020 и одам дар социальной сеташ ВКонтакт, касе ки намедона ВКонтакт полностью бордоро под управлением власти России, дар ВКонтакт картинкаҳои вор закони опубликовать кардаги будай. тасаввур мекунем? ва барои ҳамин мехонем ки чӣ намуд картинкаҳо ва барои ин кораш ура ба муддати 7 шабона рӯз аз озодӣ маҳрум мекунанд ва баъди озод шиданаш бо ура интизора дигар делоҳо. в смысле живи гордо, умри достойно. ну и чё? ва маънои калимаи волка нависонда ки волк чӣ маъно дорад? в варам, о открыта, л любая, к калитка. варам открыта любая калитка. я не вор, но я живу по воровским понятиям. за кривой базар завалим. это уже фикр мекунед ки таҳдидае, не ки дар помаш нависдае ки в CSGO. хеле уже шухие. живи, люби, кради, гуляй, купи весь мир, потом отдай. چه за лев этот тигр гуфтае кун баъдан бо бигардон охи. яъне ки бародаро нигоҳ кунед шумо ки барои ина ҳамин гапҳо, яъне ки ҳамчун экстремистский сухан ҳисобида мешидае ки ба ҷавобгарӣ мекашиданд. ва ман чӣ гуфтаним ба ҳамин властои Россия? не лучше сажать тех, кто действительно реализует вот эти высказывания. Он же говорит, за кривой базар завалим в CSGO. А есть люди просто вот завалят. И они гуляют просто. Бародаро, я намуд ҳамин чизо хеле отвратительно, хеле пастияем, хеле корки. Действительно, да, бародаро, ҳаст. Инами суханои ки ҳамҷа нависондагиай. Агар ягон ташки мисол ба зарар боша, мисол мегирем дар бораи дыздон, мисол дар бораи дызд. ҳаст одамои открыто дыздесян. Открыто хеле, открыто. Хай бигирен ора бушнонен. намешунанд. медонед барои чӣ? барои ки вохидшон мешунанд. иниш як дуюмаш гуфтагие ки живи гордо, умри достойно. ин сухан экстремистский ҳисобида мешавад. яъне ки достойно мурдан, гордо зиндагӣ кардан экстремистский ҳисобида мешавад. медонед ака? яъне ки бояд чӣ хел зиндагӣ кунӣ ба гуфти ин харо билеси, да, бояд гуфт. Да, конечно. идите нахуй. خبرهای پدنالاتسکی дар Краснодарский край я занак хирса мебиня. биёд тамошо мекунем вохӯраи зана бо хирс. Медведь. Представляете, я вижу медведя! хай диди баъд дод задан чӣ дар корае? даже худи хирсам ҳайрон шудагие ки Я вижу медведя! хай диди чӣ дод мезанӣ? маро пазор мекунӣ мегӯям. Мама, я дура. нафаҳмидӣ? ва бале бардор дар инҷа хирс асабаш вайрон мешавад ки мақсад чӣ хел медвед диданда шумо ҳайрон мешин. мега шумо дорем ку медведов ҳатто президентӣ ҳам кардагия. ва я мехеза мега сирш кунау, ну мутаассифона бо сирш намекунам. Да, конечно. خبرهای پدنالاتسکی ва дар инҷа бардоро чӣ хеле ки шумо дидестен пенсионерро хай мақсад рақс кардаестен. муҳим дар инҷа чия? муҳим дар инҷа суруд. яъне ки мемонам гӯш кунед шумо тексти суруда ки фаҳмед. касе нафаҳмида боша хайр бидорен телеграмда бо давҷа обсужденӣ мерава. ин видео дар уҷа ҳатман ҳаст. Да, конечно.
خبرهای паданаладский. خیلی که میدونیم باردارو کره جدا شدگی با سیورنی کره و یوژنی کره، یعنی که هر دوش کره پروستا یک تاش دیکتاتوری موندگی که خیلی هم خفازاده کنده و با یوژنی کره که خیلی هم ساوریمنی خیلی هم زوره، البته که بخیلی میکنن و این بخیلی کردن و این عبیده چگونه میشه که در воздушный шар, یعنی که پوفک ها میگن شریکایی که گاز پرو میکنن میکفه осмон мебаря ба ҳамо порубу мусору бутилкаҳои холӣ пораҳои обу ҳамахе чизоро баста южни корея мефиристанд. дар болои шаҳр хелаш мекафа ҷазир мешава ва баъзиёш боша ба ҳоло ҳам парвозро рафтаистай ва албатта ки хеле ҳамин кори беақлонае фикр мекунӣ мақсад аз ин кор дар чӣ боша наход ки ба ин роҳ ҷанг гуфтизда бошанд. фикр кунед шумо дар комментария бинависед фикротона. خبرهای паданаладский. ва бале бардора кадре ки айни замон шумо мебинен ма кадри пуроша дар телеграм мемонум ва дар телеграм аллакай дегием ва дар бораи ҳамин кадр бисёр баҳсо рафтистае ки ин реални аст монтаж аст ё ки ягон чи дига не бардора дар Пуэрто-Рико ин кор рух додагиай се кӯдак аз 7 то 12 солара чароғак рост дар мобайни ҳамно мезананд ва айни замон дар кадом состояниян ҳолатҳои ино хеле ҳам вазмин ва дар беморхона қарор доранд дар вақти сёмкаи ҳамин видео. То ҳоло чӣ бо ву рух додагиай ин номаълум. خبرهای паданаладский. дар шаҳри Перм байни ду одам муноқиша рух медиҳад ки мушти якеш хато хӯрда дар сари кӯдак мераса. бале бардоро лаҳзаи мушт задана ман дар ҷа монда наметавонам, дар телеграм метавонем бибинен. вобшим айни замон тафтишот идома дора. خبرهای паданаладский. фиқрақат дар комментария бинависем бардоро лайк мондана фаромӯш накунед. дигар рубрикаҳои канала интизор бошен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. охи фиқр накаш чаро одамо тамошо доранд.